ҳамдӯрон азиз, имрӯз 27 апрели соли 2025 мебошад. ман ба шумо фарқияти афзоиши гелос ба таври пайванди гелос ба таври искана пайванд ва ба таври баргпайвандро нишон медиҳам. ҳамин моҳи март буд. ҳамин гелосҳоро якҷоя ман пайванд карда будам, яъне ки ҳам инро дар як рӯз дар як соат мана нашон намояш ва ҳам инро ман баргашро тоза кунам, камтар ба шумо маълум мешавад. ана ин баргпайванд аст. Баргпайванд буғумро гирифта задан моҳи март беҳтарин баргпайванд мешудааст. ҳамдӯрон азиз, ман ин таҷрибаи ман бинед, на ина бинед, аллакай 1.5 ваҷаб шудааст. ин нав кушода шудагӣ. фарқаташро дидед, яъне ки ман барои худам таҷриба кардам, дигарро ҳам аз таҷрибаи ман ёд гиритон. баргпайванд дар моҳи март беҳтарин мешавад, вақте ки об доданда медурояд ку, вақте ки дарахтҳо ба нашунамо шурӯъ мекунанд ку, ҳам вақт обтии сар мешавад. обтиишон бениҳоят нағз аст. обтӣ ба маънои он ки пӯстро нағз ҷудо мекунад. ва мана аллакай ман бояд яно кушода гирам. ҳозир ман кушаем, ба шумо нишон диҳам. мана ман кушодам. ин танҳо ва танҳо скотч буд. киломкам нест, скотч скотч аст. бинед чӣ хел беҳтарин гирифтааст. ман инашро ҳам мекушоям ман ҳозир. ва мана дуюмашро ҳам кушодам. мана бинед чӣ хел бақувват шудагӣ. мана ана ҳамдӯрон азиз, дар оянда мисол дар моҳи март искана пайванд неу баргпайванд кунед агар дар неҳолҳои навдаҳои нав, ин беҳтарин мешудааст. ин таҷрибаи ман. аз таҷрибаи ман шумо ёд мегиред. ҳамдӯрон азиз, мана дар паноҳи худо бошед. ба шумо натиҷаи таҷрибаи искана пайванд мана дар як рӯз дар як соат кардагим ва баргпайванд дар як рӯз дар як соат кардагим мана ба шумо нишон додам. бобинед ки ин чӣ қадар ғафс аст, бояд ки нашунамояш хубтар бошад. ин чӣ қадар борик аст, бояд нашунамояш камтар бошад. ин баръакс, яъне ки баргпайванд ин беҳтарин пайванд будааст дар моҳи март, на танҳо дар моҳи август, июли август, дар моҳи март ҳам мешудааст. гелос дар паноҳи худо бошед.